имсол ноҳияҳои Зафаробод, Мастчоҳ, Бобоҷон Ғафуров, шаҳри Панҷакент кишти тарбузӣ барвақтиро ба роҳ монданд. Дар майдони 3965 гектар замини вилоят тарбуз кишт карда шуд, ки нисбати соли гузашта 206 гектар зиёд мебошад. ғунучини ҳосил аз 20 июн оғоз мешавад. гурӯҳи кории барномаи иттилоотии хабар аз заминҳои яке аз хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Ҷаббор Расулов дидан намуд. инҷо дар майдони 50 сотиқ кишти тарбуз ба роҳ монда шудааст. баъди парвариши ҳамаҷониба тарбуз ҳосили фаровон дод. деҳқонон мегӯянд, ки ҳосили пухтарасидаро баъди тақрибан 40 рӯз канда ба бозор мебароранд. баъди баромадан об мондем, аз алафҳо тоза кардем, намак пошидем ва то индам 5 маротиба об дода шуд. навъҳои тарбуз вобаста ба иқлими шаҳру ноҳияҳо кишт карда мешавад. тарбуз он нави сабзавоти полезиест, ки палакаш дароз, сершох мешавад. дар Тоҷикистон навъҳои тарбузи маҳаллӣ алопӯчоқ, сиёҳпӯчоқи вахш, ҳайитқаро, қозибой ва ғайра маъмуланд. имсол кишоварзони вилояти Суғд дар майдони зиёдтар кишти тарбузро ба роҳ монданд, то дар фасли гармо сокинон бо нархи дастрас ин сабзавоти полезиро дастрас карда тавонанд. از جمله در شهر نوی آش 105 گکتر، بوجون غفور 300 گکتر، دیواشچیک 180 گکتر، نوی زفر بشتت چیل، شهری تراشان 200، استر 35، کارگردان 130، نوی مسجو حضور 35، شهری 5 شتر گکتر، دمی 1 نوی جابورتو 30 گکتر گذاردن که در مجموع 3265 گکتر رو تشکیل داده. نسبت سال 2019 کشتی تربوز در میخواد ولایت 206 گکتر زیاد میباشد. тарбуз растании ба камоби тобовар аст. он ҳам дар замини обӣ ва ҳам лалмӣ парвариш меёбад. заминро тирамоҳ шудгор намуда баҳор пеш аз кишт сихмола ва культиватсия мекунанд. дар миёна ё охирҳои апрел кишт менамоянд. меъёри кишт ба ҳар гектар 3.5-4 килограмм тухми рост меояд. чуқурии кишт 6-8 сантиметрро ташкил мекунад. дар вақти парвариш деҳқонони ноҳияи Ҷаббор Расулов низ ба тамоми нозукиҳои парвариши тарбуз риоя мекунанд. дар хоҷагии деҳқонии мазкур тарбуз бо усули махсус, яъне дар зери сарафан кишт мешавад. ин усул барои пештар пухта расидани тарбуз мусоидат карда сари вақт бозорҳои вилоятро бо маҳсулоти хушсифат таъмин мекунад. якум шуда баъди нарм кардан ба ин намак пошидан лозим аст. мақсади салафан пӯш кардан дохил гарм мешавад, намнокиро нигоҳ медорад. имсол дар майдони 5649 гектар кишти полезӣ гузаронида шуд, ки ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 389 гектар зиёд мебошад. аз рӯи иттилои мутахассисони сарраёсати кишоварзии вилояти Суғд, хоҷагиҳои деҳқонӣ замини киштро пурмаҳсул истифода карда истодаанд. بعد از گلچینی تبلیغات درختی اینچنین جواری خالی ازی کشتی تکراری کشت گرانده میشوید اساساً در شهر نوی با سنبای جهاتور زفرگور بحجو که حاصلش موهای آفتر کفته میرد کرده. деҳқонон ва фурӯшандагони тарбуз маҳсули меҳнати худро асосан дар тарбузбозори роҳи абрешӣ мефурӯшанд. имрӯз як дона тарбузро бо нархи аз 6 то 10 сомонӣ харидорӣ кардан мумкин аст. тарбузҳои дар фурӯш буда аз қумсангир оварда шудааст. дар ин ҷо харидорон мушоҳида намешуд. ин ҳолат боиси нигаронии фурӯшандагон шудааст. 3000 дона, 2500 дона, 6000 ду мошина 6000 метр. харидор кам дар кам харидор. Салоҳиддин Хоҷаев деҳқон аз ноҳияи Деваштич аст. ӯ мегӯяд нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта нархи тарбузро 5-6 сомонӣ арзонтар фурӯхта истодааст. сабаб воридот бисёр ва ҳосил фаровон аст. мо мерим мо ҳамин арабкай савдо мерим, савдош мекунем ва мебарим халқҳоро дастовар мекунем мефурӯшем. ҳамин шукри худованд ҳамин ки ҳамин ҳозираш ба Тоҷикистон оботи шукри худованд сери пурӣ камтар хаяк як фалокатиҳо омадин бадбахтиҳо ҳама шукри худованд гум шуда мебаровад. вобаста ба иқлими шаҳру ноҳияҳои вилоят тарбуз охири моҳи июн ва оғози моҳи июл ғунучин карда мешавад. имсол сокинон тарбузро бо сифати баланд ва нархи дастрас харидорӣ хоҳанд кард. гузориши Гулҳаё Камолзода, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.